ҳанифа қодирова сокини маҳаллаи Сангак Сафарови шаҳри Кӯлоб аст. аз он шикоят дорад ки корхонаи фаръии давлатию истеҳсолию истифодабарии манзили шаҳри Кӯлоб аз онҳо ҳаққи хизмат гирифта ба сокинон хизматҳои коммуналиашонро иҷро намекунанд. хонум Қодирова гуфт ки вазифаи кормандони идораи давлатии манзили шаҳр тоза кардани таги тагхона, таъмири бомихона, нигоҳбини роҳраҳои хонаҳои баландошиёна ва рӯбучини назди ҳавлӣ аст. аммо ҳамаи ин корҳоро худи бошандагони баландошиёна анҷом медиҳад. Қина мия ягон кори мода кор надора, ягон чиз мода ягон мафия намераса ай раисо ай қозиё. Мияни суми хонас. Ман гуфтам хона пусидагиан дига чикорш мекунем. бошандагони хонаҳои маҳаллаи Сангак Сафаров мегӯянд дар назди корхонаи давлати қарз надоранд. ин хонаҳо даврони шӯравӣ сохта шуда аз ду қабат иборатанд. ба гуфтаи сокинон онҳо бидуни таъхир ба нозирони идораи давлатии манзили шаҳр барои аъзои ҳар як оилаашон 7 сомонӣ пул пардохт мекунанд ки дар як сол 84 сомониро ташкил медиҳад. бунафша тамлихои ва сокини дигари хонаи баландошиёна мегӯяд ба қавле дар маркази шаҳр зиндагӣ мекунанд, аммо вақте ба назди боғчаи хонаашон ворид мешавад як партовгоҳ ва вайронаро мебинад. оби хӯрданӣ соз надоми ҳама шуровай неста ина ҳама ифлосия мо худмон мерӯем чӣ мекунем хай бояд биёем охи идораи коммунали суроғ мекунем хона об мечика ҳама ҷазира мо намедонем хай дар инҷа нафас кашида мо наметонем. бошандагони ин ду бинои маҳаллаи Сангак Сафаров мегӯянд ки чанд маротиба ба шаҳрдорӣ муроҷиат карданд ки нисбати ин ҳолат чораҳо андешанд, аммо токунун касе ба онҳо посух надодааст. заъфар шарипов директори корхонаи фаръии давлатии истеҳсолию истифодабарии манзили шаҳри Кӯлоб гуфт намехоҳад дар ин бора суҳбат кунад ва вазъро шарҳ диҳад. дар шаҳри Кӯлоб 164 бинои бисёртабақа аст. аз ин шумора сокинони 76 баландошиёна қарор додаанд ширкатҳои хусусии худро таъсис бидиҳанд ва рӯбучини тартиби хонаҳояшонро ба дасти хеш бигиранд. сокинони ин ду бино ҳам мегӯянд ки дар сурати ҳал нашудани мушкилашон маҷбуранд ки ширкатҳои хусусӣ таъсис диҳанду таъмиру дигар корҳои хонаашонро худ ба анҷом расонанд.